Mana baroдаро, mana ҳамин доначаҳо ҳамаш тухмҳои кирми Калифорния. Аз ҳар як дона ҳамин тухм дар муддати 21 рӯз минимум аз 2-3 дона то 12 дона, яъне бачаҳои кир мебарояд. Набинед бародаро, чӣ қадар тухми бисёре мондагӣ ин кирмҳои мо. Ино баракоти худованд. Набинед чӣ қад алҳамдулиллаҳ. Як дастам камера мекунам, камтар мушкиле. Набинед тухмҳои хеле ва хеле зиёде гузоштанд. Алҳамдулиллаҳ. ин инкубатсиони мо, яъне зиёдкунӣ кирмо. Набинед кирмо фарбе субсух бо ҳам мошом биремени. Яъне ки дуҷон ҳар ҳафта як донаги тухм мегузорад. Нарашам, яъне ки модашам гермафроид, ино як ҷинсе мегӯянд. ҳам нараш, ҳам модашам тухм меоранд. Ҳар ҳафта як дона.